Ана ҳастен бачаҳои азиз, бародаро, мухлисо, ҳаводоро ва ҳама каса муборизо. Иншоалло умедворам, ки ана як гарантиш қатъи дохил мешем. рӯза як ва алейкум ассалом. дӯстои азизам, ана ҳам вақт дуо мекунем шиликотон дар накуна. як дохил шен. имрӯз ана дута мавзӯъ аста. ҳардуш ба якдигариш бигем, ки ҳамин мисли як кавду дорам. ҳамин Ҳасан Сен буренда ҳардаш туғри мегирад. дар ҳардуш суҳбат карданием. ба ҳаматон ташаккур, ҳамватанои азизам. миннатдорем, ки дастгирӣ мекунем, миннатдорем, ки ҳастен шумо. инаму канали Ходими Халқ, канали ма ҳаст. қариб як моҳ мешавад, вале 1000 нафар мардуми тоҷики мо подписатсия кардагӣ нест. намедонам, шояд қиин боша, ки эфир сар тиҳем даро ва ғайра корҳо сар битем. ва гуфтам, ки муқоисавии чизҳо дорем. ба наздикӣ насиб кунад, барои шумо як муқоисаи дигар мекунем. муқоисаи ҳайвонои Аврупо ба зиндагии мардуми мо. яъне ки ҳайвонҳое, ки дар кӯчаву дар даштҳо мемонанд, соҳибошон мембра, намедонам ҳар чиз мешавад, кӯчада мемонад. ҳамо ҳайвонҳоро гирифта бурда дар як ҷо доранд, специална авқоти гарм метаҳанд, овозишон медронанд, нигоҳш мекунанд, то соҳиб пайдо кардан шавад, як одам гирифта шавад. ман рафта дар уҷа навор мекунам зиндагии ҳайвона, ки як чанд кас ба ӯ ҳайвон бигем, ки хизмат мекунад. ва воқеан баъд зиндагии худ монад, яъне ки мо ҳайвон нестем, мо инсон ҳастем. ҳамхел аст. мо дар дохили адело дар болои поло хов мерем, дар болои кафело хов мерем, дар сарҳадо дар зимино хов мерем. хуб, ҳамин чиза бибинем, ки мо инсонем ва мусалмонем. ва зиндагии моро бибинен ва зиндагии як сага бибинен, ки саг кадом шароит зиндагӣ дорад. як навори муқоисавии дигар ҳаст. ана ба сари баланд насиб карда боша, ирам рафта ба навор мегирем ва муқоиса мекунем. худованд ҳаматонани гап дора, бародароем, ки имрӯз ҳастен дар инҷа, не ки 87 нафар, 91, бовар кунед, хеле суст. намедонам, мардум намехоҳад проблемаша гӯш кардан, фақат проблема. бибинен, як одам, намедонам, ячи пухтеста, як хамира тинук мекунад, як кор мекунад, подписчики каналша бибинед, бовар кунед 70,000 80,000 подписчик дора. ё ки як занак, намедонам, дар ҳамин кӯчаҳо мебирояд, як селфи мекунад, худша мегӯяд, ки инаиҷара бибинед, мо дар инҷаем. подписчикои каналаш 70-80,000анд. ҳичи нест. ман ҳамун чандтоша медорам, видеоша ҳаялав тамошо мекунам, мебурам, ку ягон чи нест. 70-80,000 100,000, бовар кунед, ку то 500,000 подписчик доранд. мо ҷономона дар хатар мемонем. проблема аз мардум гап мезанем, барои хуб шидани зиндагии мардум гап мезанем. дар як моҳ канали мо 1000 подписчик намегирад. аламоварша медонед дар куҷо аст? дардоварша медонед? як духтарак як капуст реза кардеста, мега отак нада салид, каналша мебинем, ку 48-49,000 подписчик дора, таи 50,000 да подписчик дора каналаш. ӯ фақат инами капуст реза мекунад,
намедонам мега можно банана сет салит кушать. Инамитари чизо нишон додист. Ҳичи нест, ҳичи нест. Ҳамагӣ нами намедонам я рӯза банан нишон додист, я рӯза бодринг нишон додист, ранги Эмомалӣ ворида. Каналш ҳаме бинӣ ку бовар ки қариб таи 50,000 подписчик дорад. бодринг реклама дорад. аммо мутаассифона мо аз мусибати мардум гап мезанем, аз мусибати давлат мегем ва тамоми зиндагимонам хеле барбод кардем ки то ки барбодии ватанро обод кунем. Мардум гӯш кунад, бовар кунед дардат мекунад. яхе вақт нигоҳ мекунӣ мегӯӣ ай дами як канали бодринг бикушом ку бодринг реклама кунам ки ин бодринга дар Эмомалӣ метиш мехӯрад. намедонам хая ки воқеан ғайрат ҳам дар инҷа рол бозӣ мекунад. ғайрат, шуҷоат дар инҷа рол бозӣ мекунад. аммо ҳар инсонҳое ки ҳастем подписатсия кардагин, чи дар ин канали бародарам ки ина чандум бор аст мо аз ютуб канали баромад карда истодам ва чи канали худам ки ман гуфтам дар ҳар ҳолат як ҳолатҳои фаврӣ мешавам, срочна гуфти ҳам гапҳо хабарҳо мешава, як 3 минут 4 минут эфир карда партофтан. Дигар канали бародарам ака ҳар вақтам гирифта истифода бурданам, иам багем як каме нохуб мешавад. мисол хушиш меоя, намеоя. хай иҷозат гирифтагӣ ҳастем аз дӯст ки мисоли ҳамин ҳафтаи як бор баромад аз каналат то канали ма эфирша кушодана аз канали шумо карда бестем. хай бародар на иҷозат дод. ташаккур ба бародарам ки дар каналаш иҷозат дод ки суҳбат дорем. аммо дардат мекунад ки бодринг 47-48,000 подписчик бигирад қатъи капуст. инсоне ки дарди мардума гап мезанад дар як моҳ 1000 одам ҳамуҷа даромада подписатсия карда натавонад ки уҷа пул расход намекунӣ, ягон кор намекунӣ, меҷиқиш подписатсия мекунӣ, ҳамун колоколчик як талайк ҳамемонӣ халос ва оянда проблемота гӯш мекунӣ. чӣ хеле аз мушкило аз проблемаҳот бояд халос шай ҳаматана. яхе баҳрҳол ман мегӯям ку ин чизҳо ҳамаш ҳамин ғайрат. як видеоро мепартом мисол чи дар ҳаминҷа чи дар дигар ҷо мепартем 30,000 35,000 40,000 просмотр дорад. мисол гирем 20,000 просмотр дорад, аз ҳамон 20,000 1000таш подписатсия кардан ғайрат намекунад. ё хай шояд ягон чизи хусусиам дошта бошад. баҳрҳол қалғам ку мешава, ишам мешава. ана ҳаматанои азизам бовар кунед, мо шумои давлат аз ин мусибат, аз ин ғорат, аз ин халос накунем, дигар касе омада бартӣ карда наметиҳад. ягон инсон. ман бисёр гуфтаниҳо дорам. бовар кунед ҳам қадар дорам, ҳам қадар алам дорам. пир сарам ку сафед чи пур шидагиай ку ай аламане ки баъзе чизое ҳаст ки бояд нагӯида. баъзе чизҳое ҳаст ки бояд нагӯӣ. маҷбурӣ нагӯӣ. мемонад. мерава ҳамроҳ то гура мерава ӯ чизо гуфта наметонӣ мардумда. яъне бисёр чизо ҳаст. агар мо хафомона нигоҳ кунем, аз рӯзе ки ҳамин тоҷик дар дунё бино шидагӣ аст ку, яъне ки пайдо шидагӣ аст, ҳамин тоҷик пайдо шидагӣ аст, то имрӯза бигем ҳамин қафомона нигоҳ кунем, шахсан аз рӯзе ки мо медонем, мешиносем ва меоем, ягон чи ихтироъ накард. охе накард ихтироъ. ин аламовар аст ва пеши раҳи ҳамин чизоро мегирифтагӣ чизо аст. ман гуфта наметонам уро. шумо да наметонам бугум. шумо дигар хел мефаҳмед. мардуми мо инаиҷа ку дигар хел аст. яъне он чизое ки ман бугум мегӯям шумо да ки бародарои азизам, проблема дар намиҷа аст ки мо 30 сол мешава ихтироъ намекунем. бародари азизам, инами мушкилотҳо ҳастанд, инами паданалатҳо айбдор ҳастанд, инамиҳо ҳастанд, шуморо дурак карда омадаистанд. бугум мегӯям ку боз наметонам ки бугум шумода. наметонам бугум. воқеан наметонам. ҳатто ки акаи худам да гуфта наметонам. ҳатто ки модари худам да гуфта наметонам. ҳатто ки намедонам. надорам ҳамон инсоне ки ман ҳамин гапа бугум.
не ки ман медонам проблемаи асли дар чӣ аст. Асли проблема дар чӣ буданша ман медонам, ки ин ҳамин қасол мову шумо ягон чӣ ихтироъ кардагӣ нестем. Ягон чӣ. Агар чӣ Эмомалӣ бошаям, чӣ дигар инсонам дар инҷа президент мешид, пеша Эмомалиам дигарҳо буданд, бо баъди Эмомалиам дигарҳо мешаванд. Мо як чизе дорем, ки инам хеле границае, ки пони рост моро маҳкам кардагӣ аст. Мо қадам монда гузаштаку наметонем карда. Мо ҳамин проблемаро дорем. Ман инро гуфта наметавонам то шумо да. Ба ҳар ҳол ҳар як инсон худаш фикр кунад, чӣ хеле ки худаш намаъқуле, ҳам хел қабулш кунад. ана мебинем, ки 275 нафарам хушомадед ҳамватанои азизам аз канали бародар 46000 47000 хато накунам қариб обуна дорад. қариб канали бодринга дайро кардагия капустара вам 49000 ам 48 чанд буд, қариб 50000 дорад. И бародарам қариб 50000 яъне канали бодринга, канали капуста дайро кардеста. мутаассифона хай канали мо ака ходими халқ ном мондем, хизмати халқ, яъне хизматгори халқ, дар хизмати мардум боша, барои ҳамо ходими халқ мондем. Ходими миллат мондан метонистем, ки ходими миллат. Аммо ман фикр кардам, ки миллат яъне як миллат мешавад. Мисол миллат аст қалқ, қатаған, лақай, тоҷик, қирғиз, қазоқ, яъне миллат аст. Халқ и ҳамо обши дар ҳамо дохили ҳамо Тоҷикистон зиндагӣ мекардагӣ ҳар як миллате ки боша, яъне ӯ халқи ҳамо Тоҷикистон аст. барои ҳам номи канали худ ман ходими халқ мондам. мутаассифона халқ дар киҷо ҳаст намефаҳмем. хуб баҳрҳол худо нигаҳбонтон бошад. худо ҳаматонаку нигаҳ дора. инами ман як хел вақт мегӯм, ку аммо инсонҳое ки дар ҳамин каналҳои сиёсӣ ки подписатсия мекунанд ва дохил мешаванд, подписатсия мекунанд, воқеан и ҳамо як дарвозаи тарса мешканаву баъд мекунада. яъне ӯ тарсе ки Эмомалӣ дар дохили ин мардум дохтагӣ аст, ҳамо тарса бигем мешкана, як дарвозаша мешкана, баъд подписатсия мекунад. воқеан ҳар як инсонҳое ки дар ҳамин каналҳои сиёсӣ ки подписатсия доред, шумо уже як ғалаба доред, яъне ки як тарси худтона ғалаба кардагӣ ҳастед, як қисматша. оҳиста оҳистаам хел баъд бигем, ки ошкор мешен ва меброем ва оҳиста оҳиста ватани худмона обод мекунем ва рӯ ба ихтироъ кардан, рӯ ба дигар бигем корҳо пешравӣ бояд мо бикунем. воқеан ҳам бояд бикунем. аввал сандалӣ буд дар Тоҷикистон. ҳамин замина мекофтанд чиқир, баъд дар чор тарафаш чӯб мезаданд, болоша чӯб мезаданд, кӯрпа мепартофтанд, гилем мепартофтанд, тажда пота метиқидӣ, лахчара меварданд мерехтанд. баъд урус омад, урус омад, баъд ҳамин печкара ёд дод, печка сохтана. то ҳозира мо дар ҳам печка истодагием. агар бояд баъди урус бо ягон франсуз меомад, американс меомад, ягон немис меомад уҷора, агар ғалаба шидан мегирифт, мо мутаассифона пешравӣ мекардем, барое ки мо худмон намекунем, ку ягон чи. ҳар як инсоне ки меоя моро ғалаба мекунад, уруса мезад сир мекард, франсуз мегирифт, франсуза сир мекард, немис мегирифт, немиса сир мекард, американс мегирифт. хулас ҳамо хитоӣ меомад, хитоиёзи гирифтеста. ҳамин одамо меомаданд, агар ишиша сир мекарданд, Тоҷикистон зери ида мемонд, зери уда мемонд, мо уже технологияи мо, ихтироъ ки мо пеш мерафт, барое ки ӯ меомаданд як чи ихтироъ мекарданд. ҳамин урус омад, печка ихтироъ кард, дод мода оҳани буржуавие ки варид мекунӣ, турба задагӣ меброри тарафи боло, айса дуд мерава. аввал дуд дар дуруни хона буд. аввалин чизе ки ҳамо ихтироъ кардагидани ҳамо сандалӣ буд. алова лахчара мепартофтиву дар ҳамонҷа хоб мекардӣ. хулас ҳамин хел аст. мутаассифона баъди урус дигар касе моро инқилоб накард, барои ҳамо қафо мондем. ҳам қафо мондагимона сабабшам ҳамин аст, ки дигар касе нагирифт, охи моро инқилоб карда нагирифт сарзаминмона. меомад инқилоб мекард, зур мешид. бовар кунед, зур мешид. оли одамо гап мезананд, ку ва ҳар як давлате ки ӯ қудрат дорад, ӯ значит ӯ тавоноӣ дорад ва ӯ
چیزی پیشروی داره. اگر او میومد ترا میگرفت انقلاب کرده، یعنی که او یا پیشروی دیگه داته می آورده، یک چیز می آورد. این یگان جای انا پنهانی نیست. این می رحمانوف هم اگر هم پرزیدنت ما یک چند تا حالیش میشید در همین مدت 30 سال از 2 تا 3 تا پرزیدنت حالیش میکردیم. هر یک پرزیدنت با همو چیزی خودش یک چی می آورده، یعنی یک توانایی می آورد. مثلا یک انسان پرزیدنت انتخاب میکردن، رنگ ماوری انسان که صنعت به نهایت قدر میکنه، دوست میداره و از نگاه میدونه که صنعت بگیم که یک چیزی است که تمام چهره ملت وطن را با همون صنعت میبراری نشون میدی. مثلا صنعت رشد میداد، صنعت ولی رشد یافته بود. یک تا دیگه می اومد، مثال گیریم یک انسانی که به نهایت همین تکنیک و تکنولوژیا دا میدونه که خوب است و رشد میداد تکنیک تکنولوژیا را، یک چیز دیگر را خلاص اوجه ایواز میشید. یک هم سببای دولت میمونه میرود در یک جا، در یک فکر. روز ما در یک فکر امام علی زندگی داریم، در یک کلاه، هم هر چیزی که در کلاه امام علی است ما 10 میلیون در همون زندگی داریم. دیگر ایواز نشید. حداقل اگر همون داخل پرزیدنت ها ایواز میشدن، یک دیگر انسان ها می آمدن، یک سوها رشد میافت. نمیخیل است. اگر از همون دوره روسی که انقلاب کرد، با دیگر انسان می اومد ما را میگرفت، با دیگر دولت میگرفت، با دیگر دولت میگرفت، خلاص ما رشد کردن میگرفتیم، رشد میکردیم. واقعا رشد میکنی. این پرایگرات کردن هم رشد کردن است، در یک خیلی وقت پیشروی است. اکم ایجاش برای تو برادرو در اومدن یک کمی صحبت آزاد وری بگیم که صحبت کردیم همروتون. هموطنان عزیز، صدای ما پس باشه بگیم بلندتر گپ زنم و بلند باشه بگیم که تو که پستر گپ زنم با گوشش مونده زلال نکنم. خلاص امروز موضوع دو تا موضوع داریم. یکی سر میکنیم از گفته های امام علی که در آخران وقت چاپ شده است که 12 سال پیش است، چند سال پیش امام علی رحمان، یعنی 12 ماه پیش بود، یک سال پیش بود، چند قدر بود. راستی من چند روز پیشی را خونده بودم، فراموش کردم سال بود ماه بود. خلاص با فکرم خطا نکنم، 12 سال پیش امام علی رحمان با مردم تاجیکستان یعنی در یک بار اومد خودش تعیین کرده بود که مردم 2 ساله ذخیرتون جمع کنین که مشکلی میشه. و امروز امام علی رحمان یعنی تصدیق کردم و گپشه همشو فولبین که من 12 سال پیش گفته بودم شما دا که شما همه وقت در خونتون اوزقای 2 ساله باید داشته باشین. انم گپی ما اومد گفته امروز تهنه به مردم زده است امام علی رحمان، مردم تهنه دارن. یکی میگه ما 12 سال پیش گفته بودم تو ای بی من نیست، میگه ای بای بیختونه شما که گپ مرا نگیرین. همین خیلی میشه میگه کم بغلی گشنه ای پرابلم ایتای 12 سال پیش گفته گپی مرا اگر میگرفتی در همین 12 سال 2 ساله اقلا خروک تا جمع میکردی و این سال گشنه نمیموند. امام علی رحمان تهنه با مردم زده، یعنی این چیزا چوب کرده. عجیب واقعا هم در همین 12 سال سوال با امام علی همین گپ با مردم گفتی و بعد خود چی ذخیره کردی در همین 12 سال؟ یعنی تو رهبر مردمی. من در خوردیم گوسفند میچروندم، در خوردیم بچه یاش بودم گوسفند میچروندم و ما سترسی داشتیم، کلام داشتیم. از خورد و خوراک همون منطقه ها نگاه کرده و میگفت که این سالوی جو کم ترک زمیناش خوجگی های دهقانی زیاد شده است، چراگاه کمتر شدگی است، از این جدیده فلان جو خوب است. یعنی که این سال ما اینجا نباید بسیار بیستیم، کم بیستیم، یعنی بیاییم یک مدت بعد حرکت کنیم در دیگر منطقه. وقتی همون انسان یک انسانی که بگیم که دامرده، یک انسان دامرده و میدونه که значит ای سال دیگه اینجا ایستادن کم در کار است و حتما پیشتر حرکت کرده در دیگر جو
минтақада уже гузаштан дар кор ва хӯрокҳоро ҷамъ кардан дар кор аст барои молго аз дигар ҷоҳо овардан дар кор харидан дар кор иваз карда яъне ӯ як тасмим мегирифт. Ту да мардум вақте гуфти 12 сол пеш ки мардум 2 сола хӯрок такин, хоб ҳамчун президент ҳамчун раҳбари нами мардум чӣ кор кардӣ ки мардум 2 сола хӯрок кунад? як мурта буҷа кам пул металбӣ, як мурта пул металбӣ. Чӣ кор кардӣ худат? ин вазифаи ту аст ки ту яснавиди шихеле фолбин вақте ки ту медонӣ ки мардум да 2 сола хӯрок дар кор аст, туро бояд захира кунӣ. Пули мардум, пули свет, пули налог, пули газ, пули об, пули ҳама пул буҷа дар дасти ту аст, дар дасти мардум нест, дар дасти ман нест. Дар дасти ман мебуд, ман шояд мекардам 2 сола не шояд ки 5 сола 6 сола чӣ мекардам, захира мекардам. Меёфтем ягон способша. Яке аммо ту чӣ кор кардӣ? 2 рӯз кризис шида буд, имрӯз орду дар патолограф нархаш, рӯған дар патолограф нархаш. Ин мардум аз куҷо биёва ҳамун пула барои захира аз куҷо биёва? Парламенту чӣ кор кардеста? Куклаҳот бекоранд? Ман дидум бекор набудиям парламент. Парламент кор кардеста? Шаҳри Туз, яъне ки охираш зе буд, амора се кардан, шаҳри Туз кардан. Шо парламенти ба одоб, яъне аз калимаҳои қадимаи тоҷикӣ бояд пайдо кунанд, яъне ки шаҳри Туз и зе туғри намегирад дар мо. Аз рӯзе ки парлумон интихоботаш гузашт ва то имрӯза парлумон сарҷамъ шида иқдом гирифтанд ки ҳарфи зе хато аст, дар инҷа бояд се бимонем. Ҳамиқа рӯз аз ҳамун интихобот то имрӯза парламент як масъаларо ҳал карданд, яъне як ҳарфа иваз карданд. Ин кори шӯхӣ нест, ин кори майда нест. Як ҳарфа иваз кардан, ин парлумон чанд рӯз фикр кардагӣ бошад, чанд қайё кашокаш карданд байни худошон, кашталба каштал шиданд, ҷангу ҷанҷол карданд чӣ қадар ки ба ин хулоса омаданд ки бояд ҳамун зера мо се кунем, ҳаллиш кунем, на ин ки шаҳри Туз бошад, балки шаҳри Туз бошад. бабинед, о ахмақҳо, ҳамин парлумон вақте ки Эмомалӣ гуфт ки 12 сол пеш ки 2 сола хӯроктона ҷамъ кунед, қиynӣ мешавад. Шумо ахмақи парлумон баъд як фикр накардем, кор накардем? ё ки шумо дар ин тараф будан ҳуштона шумо кор доштем ки бояд як дона ҳарфа бояд ҳаллиш кунед, ин туғри набуд, ҳам хел кардем. шумо ба худо инаи аст ахмақии парлумони Тоҷикистон, инаи аст ахмақӣ. бибинед да ҳамватанои азизам, минтақа иваз кардан. ҳозир ман шумо дар ман як чиза мегӯм да. дар ҳаминҷа як кӯча ҳаст, як кӯча намедонам чӣ хеле ҳамин кӯча сохтагӣ шидагӣ ҳаст. як рӯз як каме ҳамунҷа будам, як кашокаш шонда чӣ шида мондам да. доми д ё домошон алфавит қатъ меравад да, д д а б с д, ҳамин хеле алфавит дорад домошон. доми д а омадагиай, баъди д а доми д омадагиай, баъд ай ӯ тарафаш доми д б омадагиай, д а аввал да мондагиай. барои нами як дона алфавите ки намо бигирам биган ки ин доми асли д ҳаст ва инаи доми ди а иваз кунанд, натонистанд кардан. хеле кашокашшон шуд. медонем барои чӣ? барое ки ҳама житилора ку тамоми прописка, документ ҳамаш да ку бояд доми ди а бизанӣ да.
иша бигири ди аша бигири партои демони ва и тарафашда иша бигири ди тадома нахе ҷоша иваз кардан ку проблемашон шид накардан. ана ки тамоми аҳолие ки дар ҳамон шаҳри Туз дахолат дорад барои як дона ҳарф бояд во дамавои книжкашона алиш кунанд, ҳуҷҷатҳои домодхонашона алиш кунанд. Бояд шаҳри Туз навишта шавад. Туз не дар уҷа нест итари чиз, алфавитиш туғри намегирад. Паспортошонро алиш кунанд. Аттестат гирифтагиан ҳама брава аттестатша алиш кунанд ки дар уҷа агар шаҳр дар уҷа инами метркои гулакошона браван алиш кунанд. Бояд ку полни ҳуҷҷат алиш шавад. Полни рост аз ҳамон а то я ҳуҷҷат бояд дар охираш шаҳри Туз карда шавад. шумо мефаҳмед ки ин проблемаи майда нест. барои чӣ қадар кор кардан дар кор аст. барои як иваз кардан ки як ноҳияро як ҷоро медонед чӣ қадар кор кардан дар кор аст. солҳо документҳоиро бояд тайёр кунӣ, солҳо ҳамаи ҳуҷҷатҳоро тайёр кунӣ барои мардум. аз ҳуҷҷати кӯҳнаи архив бояд бигирӣ, ҳамаро барбигардонӣ ба ҳуҷҷати нав, ба наму номи нав. ин мардум да дахолат надорад, ин ҳукумат да дахолат дорад. ҳукумат бояд пул расход кунад, биёра мутахассисоро бишинанд, ҳама ҳуҷҷатҳоро перевод кунанд, ҳуҷҷатҳои хона, паспортошон ва ғайра ҳама. баъд аз ӯ ва ба мардум таклиф кунанд ки мардум омада ҳуҷҷати нава қабул кунад. ҳозир шаҳри Туз кардагиянд се шаҳри Туз дигар нест. ҳар одам худаш меравад даводав мекунад, документ мекунад. бу барои Эмомалиро взятка метавад. ин бизнес аст. бизнес. ман таваллуд шидагим дар восе колхози Мирали Маҳмадалӣ, яъне ки номаш ҳам хеле бад. деҳаи Заркамарда ман таваллуд шидагим. дар ҳуҷҷати ман хеле навиштагӣ аст. мутаассифона мо кӯча надорем дар Тоҷикистон, кӯчаҳо нест. номи кӯчаи фалонӣ бошад, деҳа калон аст, зиёда аз 300 оила зиндагӣ мекунад, 300-400 оила қариб 1000 та, намедонам чанд қадар шида рафтагия ҳозир. ҳамон вақта ки 300-400 оила буд, як 15 та кӯча буд, як кӯча ном надорад. фақат Заркамарай ҷа, Аралайҷаш, Тосқалайҷаш, Кадучияй уҷаш намедонам ана ягон кӯча нест. кӯча нест. ҳамиҷа мо омадам документа дидам, гуфтанд кӯча, номри хона. ман гуфтам мо дар итари чизо нест. ин шумо дар итари чизо. аҷибиша бибинед. бовар кунед, як навор тамошо кардам. ана Ҳабиб Нурмагомедов навор кардаги ҳамун минтақаи худшон кӯҳ аст, яъне ки бениҳоят манзараи зебо, кӯҳзор, инам хеле ҷар. дар анаму болои кӯҳ кӯча ном дорад ки ин ҷа кӯчаи фалонӣ аст, ки кӯчаҳош анам хеле ҷар, хеле як манзараи табиати зебо аст ку болои кӯҳ. не ки нам болои кӯҳ да намедонам шояд 50 та хона боша, шояд 40 та хона боша, шояд 100 та боша. хонаша ҳисоб накардам. аммо ҳамун кӯчаҳое ки ҳамун Ҳабиб Нурмагомедов навор карда поён механба, бо кӯчаро нишон метад, таблица задаги номи кӯча ҳаст. дар як болои кӯҳ кӯчаҳо ном дорад. дар Тоҷикистон Кӯлоб намедонам ҳам се кӯча аст ном дорад. кӯчаи намедонам ҳам Равшан кӯчаҳо ном дорад. дохили восе як се кӯчааш ном дорад. даиши восеш расширият шидагии кӯча ном надорад. район расширият шидагӣ аст, дополнительный хурд шидагӣ аст, кӯча ном надорад. ҳоли куҷо раса ба дигар колхозу совхозҳо. ягон колхозу совхоз кӯча ном надорад. рақами хона, номи кӯча нест. 30 сол парлумони мо нави алфавит алиш кардан. ҳоли агар мо бигем ки дар кӯча бояд шавад, дар инҷа ном бояд шавад, дар инҷа намедонам, ин медонем чанд 3000 сол дар кор аст. ба ин парлумонти мо қарор дорем, 3000 соли дигар дар кор аст ки кӯча ном бигирад, хонаҳо рақам ва бигем ки намедонам 3000 соли дигар дар кор аст. 3000 сол дар 30 сол як алфавит алиш кардан, айзе ба се гузаштан.
дар 30 сол инеми парламент ба ном парламент нест. ай бас и чиз ай бас воқеан ай бас мезани гуглда нест ягон кӯча. ҳоли ҳам шаҳри тузам бира кӯчао ном надора, ҳамун номша иваз кардан халос. хай баъзами иваз карданат се карданат ҳами мардум расход мекунад, документ алиш мекунад, ҳами мардум азоб мекашад, давода мекунад. о чаналад як ябора кӯчаода ном бигзор, рақам бигзор дар хоно бикохи хай ҳамира мо қабул кунем ки мо бигем о баъди 30 соли ки парлумонти мо нав ҷунбид ки дар кӯчао ном монда истодан ва хонода рақам дода истодан. бикохи аҳмад деҳаи заркамар аст. бо ӯро гирифтан 3 бор алишиш кардан. ҳози охирон бор ва як бор ма рафтам охирон паспорт гирифтам ҳамуҷо калхози яп карди анаш яп ё ки як намедонам ҳами правилно талаффуз кардан намешавад. ӯ яп бобои мирзоалиф будааст, аммо номаш яп будааст. ин мирзоалиф раиси калхоз шудааст, гирифтааст дар номи бобош кардааст калхоза. ман гуфтам шумо девнаен ҳушёрен бобои мирзоалиф причём ай дар ин калхоз? чӣ гап аст аслан? чиш мегӯй дигар? ин ҳамин хеле документҳои мову шумо имрӯз ноқонунӣ аст. ози агар бигирем дар документи ман дигар чӣ навиштагӣ аст? ози айнан минтақаи мо дигар аст. восераам гирифтам ҳулбук кардам. дар паспорти ман райони восе навиштагӣ ози ҳулбукай. калхоз бобои мирали маҳмадалӣ навиштагиай. ҳози калхоз япай нест. ман ничии гражданин шидагим дар ҳеҷ ҷода қарор надорам. яъне он чизе ки дар ҳуҷҷати ман қарор дорад навишта шидагӣ аст утари ҷо вуҷуд надорад, нест. ва имомалӣ дар инами алиш кардани ном пул кор кардан ана номи калхоз алиш шид биги паспорт алиш ки пула биёр. ин ранги наски алишкунӣ шидааст. ҳами куҷоира чизе фора пага мега биги инам тари бизада паспортошон дайши чиш да истодааст. дар як қишлоқ дар ҳамин муддати 15 сол ё ки намедонам 10 сола байнишда як хел минтақа 3 бор алиш шидагӣ аст. 3 та гудак ҳамҷа биқа биёр ҳозирам шаҳодатномашон ҳам хел аст. якм номда истодагӣ аст, дуюм ном эмомалӣ алиш кард бо гуфт не намешавад бо дигар хел алиш кунед бо дигар. як гудак дар як калхоз зиндагӣ мекунад, ҳамун калхоз 3 бор номаш иваз шидагӣ аст. ҳамун 3 та гудак 3 та метирка дорад, ҳар сеш разни дигар номҳо қатъӣ аст. бибинед ҳамин чизора. чаро ин чизора шумо кофтков намекунед? журналист, телевизион ва ғайра корҳо. ин чӣ аст аслан? ки як гудак ё ки 3 та гудак а як калхоз а як совхоз хаки кӯча надорад, а як ҷо а як минтақа а як район 3 бор номаш алиш шидагӣ. намедонам ин яташ намебари метиркаш мебини мирали чӣ навиштагӣ восеай диюмш ҳами қапи мегӯй куҷа биёр метирката бинам ҳам гудака мебини шуда чи райони ҳулбуг навиштагӣ, сеюмш ҳами қапи райони булбуг навиштагӣ. кадом яташи район аст? куҷодаст? кадом чикор кунад ин гудако? ба дальши яъне дальнейши гудак чикор кунад? кадомиша паспортиш рост аст? охирон ном рост аст, аввалин ном рост аст. документҳои хонаи мо ҳама ҳамун минтақаҳо ҳама документҳода хонада калхози мирали маҳмадалӣ райони восе калхози мирали маҳмадалӣ деҳаи заркамар задагӣ аст. имрӯз на калхози мирали маҳмадалӣ вуҷуд дорад, имрӯз на райони восе вуҷуд дорад, имрӯз на деҳаи заркамар вуҷуд дорад. чӣ хел фаҳме мира? ҳеҷ ка документи хонаша иваз кардагӣ нест. ҳеҷ ка ягон на ҳамакиҳои ма иваз кардагиам. ман ҳамаш қатъиам мебурам гап мезанам. ҳамашон стари документ истодагӣ аст. ном навай. чӣ хел мо инро бифаҳмем? ин аслан чӣ давлатдорӣ аст? ин чӣ давлатдорӣ аст? шумо дар куҷо зиндагӣ доред мардум?
оз я хелотона паспорт авуй кунан ку қишлоқотона номиш иваз шидаги утари қишлоқ нест не ки шумо задаги уже дар паспортотон ҳам қишлоқ қати гаштист и чие пас аслан и чия и рӯзи 21 марти инқилоб намедонам бародар ман аз итари чизо хабар надорам аз инқилоб ки эълон кардаги аст инқилоб аслан яна ки чӣ ко кардаги аст ман маълумот надорам бародар дар бораи инқилобот ҳамун коме ки эълон карда боша коме ки пеш даромадаги боша ҳамун эълон кардаги одам худаш ҷавобгӯш аст и 1000 нафар дар як канал подписатсия намекунад дар 21 инқилоб мешавад ки меравад 2 миллион инқилобкун дар Россия риск агия билет пули надоранд тоҷикистон бираванд чӣ хелиё инқилоб мекунанд магар ҳам инқилоби зано кунем дар тоҷикистон ҳар ҷо инқилобҳо ном дора ку моро инқилобомона дамски инқилоб мекунем модаромон мехеза инқилоб мекунад фарзандошон аз ғуломӣ наҷот метаҳад аз Россия дигар илоҷ нест рӯз як бародар пурсид ки мара бародар кайта телефон қабул мекунӣ ки мо гап занем яъне ки занг бизанем қатъи ҳамсӯҳбат че ман гуфтам 5000 дар канали ма подписчик шава агар баъд 50000 гуфтам подписчик шава баъд ман телефон қабул мекунам то 50000 нашава телефон қабул намекунам ана дар канали ман ана обуна шавен бародарои азиз бубинед на самом деле шумо як бор хушрӯ аҳамият битинда ҳозир ҳаматонаму қарор доред ҳуй кунем паспортотона ман боварӣ дорам ки ним зиёдат он чизе ки дар паспортон навиштагӣ аст имрӯза номи тоҷикистон ҳамун минтақатон имрӯза номуш тарӣ нест яъне номуша иваз кардагӣ мефаҳме намира и аст бигем ки як пулкоркунӣ аст иваз кардани номер иваз кардани паспорт иваз кардани намедонам права ё пулкоркунӣ аст дар давлатҳои нини давлатда ман ҳамаи ҳуҷҷат мадариҷа бигем ки ба аврупоӣ кардам гирифтам права вағайра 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 документҳое ки ҳамае ки дорам ба аврупоӣ кардам гирифтам ҳамаи ҳамин документда ман шояд ки як $15 пул бигем ки расход кардагӣ бошамда 15 ё $20 ҳамиам ҳамун суратда ва раҳпилимда ва какой-то як миқдор барои ҳамун материале ки истифода мешавад барои ҳамун раҳпилиму суратаму ҳамаш ҳамин документумда $20 вори расход кардагиемда 15-16 рӯзда ҳамаи ҳамира тайёр кардан хай ҷаш да алоҳида сурат дигар ҷош да алоҳида сурат барои дигар чиш алоҳида сурат ҳамин 15 ё $20 расход кардагием ки аврупоӣ бигирам аврупоӣ кунам эмомалӣ чӣ кор мекунад $100 як паспорти худоҷон $200 аст $100 аст $100 дига тағапилӣ метӣ $100 эмомалӣ да метӣ ҳаматону азиз шумо агар худтуна наҷот натин худмон мо ватанмона обод накунем бовар кунем ба умеди ишенку фардо бо оли ҳаррӯзам биро ман номеротона иваз кардани буд номерои мошин дунё дар серақама гузаштагиай мо ҳам серақамаш мекунем фантон кадеста буд фан дурӯғ буд фан мекард шумора бо номер мефурӯхт дасаротон $200 $300 номер мефурӯхт инами благодаря ба тамоми мардуме ки имрӯз мубориза мебаранд яъне биромадан тамоми номерҳои аврупову дунёву америкаву дар тамоми давлат қарор доранд номерҳоро сурат гирифтан бировардан момалӣ рӯи очата сиёна ки дурӯғ мегӯй и хеле чиз вуҷуд надорад дунёи тари нест тай киҷо ёфтира
изо кашид камтарак. Не ки паданалад ҳолиам аи фикрш гаштагӣ нест. Бояд пул кор кунад. оли алиштон мекунад, оли серақаматон мекунад, рақама, я рақама, ба мега нашид панҷтагаш мекунем, ба шаштага мекунем. ба мега ки номотона бинависени хеле намешава, номотон қатъӣ гаштан бигирем. ин як тарзи бигем пул кор кардан аст. ягон беғарз аз пул кор кардан чизе нест. як дӯст қатъӣ суҳбат доштем. ӯ дӯст гуфт ки ҳамин наворро тамошо дорам, гуфт бисёр, гуфт ҳамин Тоҷикистон, гуфт буҷааш, гуфт муфлис шидагӣ аст. гуфтам чӣ кор кард? гуфт аз блогерҳоам налог баста истоданд. гуфтам буҷа муфлис шидагӣ нест. кӣ мега? Кӣ мега ки буҷаи Тоҷикистон хароб шидагӣ аст? представит кунед. биёед мо оддӣ мегирем, 10 сол 15 солу тарафа мегардем, қафора нигоҳ мекунем. чанд одам дар Россия буд пул перевод мекард? 10 солу тараф. шояд 1 миллион. дар 10 соли охир чанд кашид? 2 миллион. 1 миллиони дига афзуд пул перевод мекардагӣ аз Россия. ҳамин хел аст? бале. чандта гес буд дар Тоҷикистон пештар? ҳозир чандта шид? яъне бозам светфурӯшӣ зиёд шид. Тоҷикистона буҷаш ҳеҷ вақт кам шидагӣ нест. ин дурӯғ аст гапое ки мезананд. даромади давлат кам шидагӣ нест. даромади давлат дар почаи 4 бизнесмен нест. кам шидагӣ нест. мепурсад чаба мега хагани акай нами блогер ва ғайрора налог мебанда. Просто ко тра мега тхта свободно чувствовать нака. ту бояд бидонӣ ки ту под контроле. лишни деньги не мешает мега, да? яъне ки зиётиш пули бисёр ҳеҷ вақт зиётигӣ намекунад. не ки чӣ блогерат бошӣ, чӣ дигаи инсон бошӣ, просто ту бидон ки ту контрол даӣ, ту ҳалқаи ма даӣ, ту хеле даромад накун. ман гуфтам ку да пеш аз ӯ одам пула гирифтан, ютуб налогша мегирад. ӯ инсон оили ки тозаша мегирад. уҷа иҷа налог додан ин раҳмон налог мешавад. уже додагиай налогша. ман любой ҷода кор кунам, ман пулма мегирам, налогма метам. пул дуюм бор дар хариди фурӯши мен ндс дора мегира, халос. ӯ дуюм бора дига пули ман налог наметам. ман ҳар давлат бигзарам ки ҷоеда пул дошта бошам, налог додан бигирам ҳар давлатда. не, тари чиз нест. ам як ҷои даромад налогша мегира, халос. барои ҳамин дӯстои азиз, ё ҳамашон ку ҳамашон просто шуморо нами ҷиқида истодан. ҳаматона ку як шинос қатъӣ урӯз суҳбат кана, 2 рӯз шид. бовар кун як така яка додарша бурдан зиндон кардиянд. яташа 2 сол, яташа 1 сол зиндон кардиянд. ҷавоб додиянд хаяташ биромадааст. и дуюмашам имрӯз пага мебиромадааст як чанд рӯз. чӣ ба мега намедонам. инами ки ҷоеда ҷанг кардааст, бурдан зиндон кардан. навор тамошо дорам дар нами инами ютубда. ҷавоное ки нами зарулёманку намедонам барои як оинаш сиёҳ будан, протоколи маъмурӣ ҷарима 15-20 рӯз бигем ки пушти панҷара кардан. ё ки 1 сол намедонам доғи судӣ додан. просто шуморо мега ки доғи судитон мекунад, тамом дига ту доғи судӣ дорӣ, уже ту психически ку хита мекушӣ, тамом дига. Тураку нами психически мекушанад. мезанад, ту доғи судӣ дорӣ, ту мегӯӣ ман ҳеҷ ҷода кор наметонам дига. ман ҳеҷ ҷода корда намегиранд дигар мара. ман дига корҳои давлатӣ карда наметонам. дигар ман ягон ҷода раис шида наметонам. дигар ман ягон ҷода наметонам бригадир шида наметонам. ягон сохторда кор карда наметонам. диплом дора, доғи судӣ задагишад. 1 сол. Чӣ ба ки ҷоида хулиганӣ кардааст? хулиганӣ не, ки ҷоида каме ҷанг шидааст байни бачагӣ. хеле як ямшзанӣ кард, яъне байнишон. 1 сол бурда шунондааст. тамом дипломам сӯхт, ҳаёти ӯ бача сӯхт. дига ё мардикор мешавад, ё намо дизд мешавад оқибаташ, ё ки Россия меравад ба эмомалиро налог месупорад. нест. мега дига тамом. ака мега диплом полни барбод шид. 5 соли хондагим ҳичи шид мега.
Ина на мега буд кардам бурдан як солим шунондан сарам додан дига кор да намегиранд ки ҷое мерам мега ту судӣ мистӣ мерам судӣ мистӣ банк да мерам чи финансист халос кард банк мерам кор кардан мега ту судӣ мист дори додар мо тура гирифта наметонем тамом облу акбар 5 сол хонд судӣ миста гирифт ягон ҷода кор намекунад бигард нам кӯчада бира мардикорӣ кар барои шикастани шумо ин кора мекунанд барои шикастани шумо ҷавонҳо ина мебаранд 1 сол 6 моҳам як доғи судид мезананд ку ки ҷои бираи ту судӣ тамом ту судӣ мистӣ ту судӣ мистӣ ки сомон ай хуҷанд мошин як мошини прокурор буд генпрокурор буд раис буд ки буд омад ай дасташ гирифт гӯ ҷа биёя қатайса кунем мошинша гирифт то душанбера грех рафт гуфтан мошина дуздид сомон яъне ки хабаро да биромада буд ин чиз я бизнесмена мошинша мегира я мошини фасон дора меай дасташ мегирам агар қатайса кунем мегам сомону бачаи президента ӯ дига ҳичи гуфта наметона меташ ай хуҷанд мошина мегира қатайса мекуна медузда меравад душанбе данғара мебараш мошина надодаму мошина гардонда соҳибаш да надод бо омадан соҳибша пилус да болош заданаш ҷиқиданаш қариб зиндонаш мекардан чӣ ба протокол накардан чӣ ба сомон аз барои бурда як сол нашунондан барое ки сомон ай пеш оли карьери сиёсӣ дорад оли сомон президент шидани ай баъди рустам оли сомон депутат шидани ай барои ҳамо ёда доғи судӣ набояд бошад ягон авлоди раҳмонов набояд доғи судӣ дошта бошад ё ҳамашон карьераи сиёсӣ кардани шумо барои сиёсат дахолат накунед мебинанд чинда чинда комед ки хондагиен як тӯҳмат дар початон 1 солам боша мебарам 6 моҳам боша ку мебарам мешунатон ина бародар мисол гирем далер 1 сол шунондан сараш додан смисл дар чӣ буд иғвоангез буд фалонӣ буд ин буд на танҳои далер миллионҳо далера дар тоҷикистон кунам хе зиндон карда 1 солӣ сар додагиянд миллионҳоша як тавдитане ҷавон аст ғайрат дорад бигем ки мехоҳад кор кунад развиватся кунад дар як сфера не дар як сфера мехоҳад дар сиёсат дахолат кунад оп мебара 1 сол зиндониш мекунад сараш метан тамом ки ҷои бира ту доғи судӣ дорӣ намешавӣ дар сиёсат иҷа дуруст намегирад ту доғи судӣ дорӣ шуморо ҳамин бар ай сиёсат дур мекунад ин ҳамиқаст ин бизнес аст ин ҳилаи бигем ки хиди ҳамин ҳукумат аст зиндон шидан 1 солу 2 сол зиндон карда сар додан ҳам пултона мегирад ҳам шуморо ҳаёттона мешкана просто умртона мешкана дигар шумо психически хитон автоматӣ медонед ки дар сиёсат шумо дар ҷо нест раҳ нест ӯ тараф раҳтона маҳкам кард тамом доғи судӣ дорӣ ту намеравӣ суд ту ин ҳаминҷа местӣ ту марди кор мешавӣ як бизнесмен мешавӣ бо бизнесмен шидӣ бо мегирем худо хоҳа як мебарем маҳкам мекунем бизнеста мегирем ин ҳами аст ҳамватани азиз барои ҳамо ба умеди ҳукумату ҳукуматдор нашен ҳар яктатон хитон бедор шен и имрӯз оле ки шумо мардикорӣ мекунед намедонам ё корои дар россияу дар дигар ҷо ҳастед фардо фарзанди шумо шояд ин корро накунад фарзанди шумо бихоҳад як одами соз бошад дар сиёсат дахолат кунад мебаранд мешунонанаш айраҳ як политсия наворш дар ютуб аст оли ман пахш кардам политсия таможня аст политсия мошина ман мекунад аз ин тарафи раҳ истодагӣ аст политсия ӯ тарафи раҳа ман мекунад шофёр мефурӯя мехоҳад тез будава бия пеши гаи ягон сум биҷиқа дар дасташ таможнӣ медава мегзара мошин мезанаш ҷош намебира ронандара суд карда ман смисла нафаҳмидам дар ҳамуҷа бибинед ронанда ӯ фолбин нест ронанда агар ки повишени скорсам омадеста боша намедонам ва ғайра ҳам бошад ӯ ронанда намедонад ки дар ҷои инсоне ки пиёдагард мумкин нест гузаштанаш ӯ медава яки дами мошин да мебирояд ӯ ронанда фикр мекунад ки ӯ медава мея байни раҳ да места ман мегзарам баъд ӯ мегзара мерава магарам дар тоҷикистон дига мошин ай накунӣ ай пишти ё дар инҷа гунаҳгори аслӣ нам таможни буд политсия буд ман кард ӯ аст
дар ҷои Непалужна ай тарафи ра истода, у тарафи ра ҳаман карда истодааст, пул гирифтистай якамаш. Дуюмаш дар ҷое ки пеши худ нест гузашт, худи ҳамун мурдагӣ худаш гунаҳгор аст. Дар ҷои мумкин набудани пеши худ гузашт. ин ронанда ягон айб надорад, ягон айб надорад. ин ҳамин ҳодиса бовар кунед, ба худо қасам як ҷураи араби ма қатъи намеҷашид. ҳамин ҷое ки автобус меа места, ин рафтестай, ӯ ҳамун ай пеши автобус медава мебироя, пеши ҷое ки пеши худ нест. Мехоҳад тез бидава раҳ ӯ тарафаш бигзара, успед куна ай тараф омадестаги автобус да бишина. Задаш ку чад парид бирафт 3-4 метр. Мора занг зад ки одам задам. Ман рафтам пешаш, хай камтар маиб шидааст. Скорӣ омад ӯра гирифт бирафт. Ӯра ҷарима кардан, ира навиштан додан, на ки мошинта лабавоиша бира алиш кун. Когази навиштаги ки лабавои ҷағ рафта, бира лабавои талиш кун. На праваша гирифтан, на протоколш кардан. Виноват ӯ одамай. баръакс ӯра ҷарима кардан ки ту аварияни ситуатсия составлят кардӣ. Иҷа метавонист ки ҷони чанд одам ай пишти хатогии ту бирава. Иҷа пеши худ нест, ту ҳаққи гузаштан надошти. Тура ки гуфт бигзар ба иҷа? ин шофёр ягон гунаҳ надорад. Ин шофёр фолбин нест, ё омадеста темболи автобус истодагия. Ин мардак ҳаракат дорад, дин полоса қатӣ. Тура ки мега пеши мошинда бидав бибиро? ҳеч накардан, ҷавобш додан бирафт. Ягон ҷарима нест. На ҷаримаш кардан, на праваша гирифтан. ӯ ҷавона бурда суд кардеста. Тарма то одама кишти мега. Охай кишти политсия ки милисия чӣ ба ӯра манъ кард? Ай ӯ тарафи раҳ манъ кард. чӣ хел ҷое ки пеши худ нест, раҳҳои Тоҷикистона бубинед. Ман имина ҳамёра ман муқоисавӣ наворора сёмка кардали баротон дар канали худам ходими халқ мемонам. Раҳҳора бубинед, полнику оҳан қатъи маҳкамай. ҷои пеши худ меяйд, ҳамхе ҳуяй пеши худ буд мешавад, раҳ маҳкамай. то ҷои пеши худ набоша ку гузашта наметавонӣ. решотка қатъи маҳкам карда партустагия ду лави раҳа. Барои чӣ? Барои ки намхел ахмақо нагзаранд гуфта. хай ҳаст, ҷоёш ҳаст, ҳуяй, ҳамаша кадагӣ неста. бисёртарин участкаҳора кадагӣ ҳастанд. ҳамин участкаҳои ҳамаи ҳамин участкаҳое ки калон калон аст, ҳамаша маҳкам кадагӣ аст. то ҷои пеши худ набоша, ту гузашта наметавонӣ. Тоҷикистон асфалта шикатур кардагиян, ҳамун ҷои раҳа полоса надорад. ҳамун ҷо навор рафта истодааст, раҳ полоса надорад. қоидаи раҳ нест дар Тоҷикистон. правар аввалаш ки фурӯхтестен, якамаш озодара бурда суд кардан дар кор аст ки озода права мефурӯшад. домодта бурда суд кардан дар кор аст ки домод ди ширкатҳои правафурӯшира праватирамара гирифта имрӯз права фурӯхтестай. ман чанд одам да права гирифтим додам. $300 $200 меҷиқанаш правара гирифтестай. $200 меҷиқан, мега ака вақт надорам, ман Россия бирам бояд кор кунам. акана $300 биги, $300 $200 домодат права фурӯхтестай. чӣ башара мебарӣ, зиндон мекунӣ, ҳаётша месӯзонӣ. яташ ку ҳаётиш сӯхт, мурд. парид раҳда задан, мурд. лекин ира ҳаётша ту чӣ сӯзондестӣ? қоидаи ҳаракати роҳа мега вайрон кард. Вайрон накарду бача ягон ҳараката. полосаи худаш қатъи раҳи худаш қатъи набудаги полоса қатъи рост омадеста. рӯз рӯшана ягон ҳараката вайрон кардагӣ нест. ман навора тамошо кардам. ягон ҳаракат ва не ки ҳаёти ирам сӯзондестен шумо. И бача баъд чӣ кор кунад? чӣ ба ӯ дар дохили пойтахт ҳараката вайрон карда биромадаи раҳ рафта остановкадагиёра зад, кишт, лексус дигар чӣ ӯро наёфтем ку. ӯ яхеша задан киштан дар 300 сомон ҷарима қатъи бачае кира ҷавоб додем ку вазиртона. чӣ ба ӯра набурден ҳамун ҳолата видео кунен нишон битен? чӣ ба ӯ лексуса, чӣ ба ӯ ландкрузеру тойотаву мошинои қимат ӯра авария мекунад? чӣ ба дар дасташ нарушник зада бурда нишон наметен ки чӣ кор кардӣ? чӣ ба ёра кино намекунен? чӣ ба як камбағала мебарен кино мекунен? фақат қоидаи ҳаракати раҳа вайрон кард. қоидара аввал шумо вайрон кардестен, эмомалӣ вайрон кардестай қоидара. нест дар Тоҷикистон қоидаи раҳ. нест. чӣ раса блюдат кунӣ? мара худ ма як рӯз рафтам,
рада рафтестам айрӯ 60 рафтестам ман мекунам ара айдур дарахто гаи биромад ман мекунам ара дар дасташ радар мегам намефурмай мошин гапзанӣ надора хеча шинос карда наметуна як далбаёб задаги нос бурдош забзар дар офтоб намефурой мега гуфтум ака чӣ мефуром охи фурой ҷа мега хай гуфтум ина фуромам чико кунам мега ҳуҷҷату табте мега ту қоидара вайрон кардӣ 60 омадӣ 60 чанд омадӣ ҷа ана гуфтум ака ягон знак набуду чанд биём ай ҳамун ҷае ки омесам ягон знак надидам нест муайян кардагӣ нест ямираи паданалатат ман чанд биём чико кунам мегай ҷам намедона чилай ту чӣ ба намедонӣ представит кунед дар дирини и тараф пахта замин и тараф замин пахта байн раҳ ҳичи наслиёни пункт нест ягон чӣ нест мегай ҷа чилай ҳама медона ту чӣ ба намедонӣ мега ман бояд бидонам ки раҳ унамуҷа чил бояд ман бирам представит кунед гайра гапша чӣ мегасинима ака знак дар кор аст барои донистан ограничение бояд нишон бита сабаби ограничениеро нишон бита наслиёни пункт аст крутой поворот аст чӣ ҳолат ҳаст дар инҷа пешиход дора намедонам чӣ дора сабаб паданалат инам сабаб барои ограничени знак дар поёниш бо знаки указательни бояд боша мега иҷара ҳама медона гапа зиёд накӣ мега иҷа чилай на ҷамагози менависиму за повишени скорост чиш мегӯй чӣ мегӯй дига ира хай гуфтум бинависшагани баъд деимш омадааст пеши ман мега ки братишка гӯш кун мега хаму чо мекунӣ кашу каш карда мега хай ягон сум парто биза бира мега тамом ҳалай туғрия иҷа мега ба тай дилам гуфтум охи ҳами ардат биромаям иҷа гадои кестенак ут метарсонени ит миен мегем бите ягон сум хай гуфтум чанд сум меша ку чӣ хела мега хай 20 сомон парто мега тамом туғрия ҳал меша раҳ знак надора ягон чӣ надора поворото ку нишон наметад ки намиҷа поворота мегардӣ бояд указательни знак боша бояд ку фолбин бошӣ дар раҳи тоҷикистон фолбин як одами айберан мея уҷа ҳай карда наметонад то агар уҷора надонӣ ҳай карда наметонӣ нест ягон знак мерай мезани арром мемрӣ перевалай дар поворотош знак надора ки иҷа поворота ҳамин бояд худат бидонӣ уҷара то имрӯз барои шумо барои бехатарии раҳи шумо як дона знак часпондагӣ нестанд як дона знак ва имрӯз шуморо гурзид мекунад тӯҳматтон мекунад ки шумо қоидаи роҳа вайрон кардастед шумо бояд бидонед худтон ки иҷа чӣ хеле ҳай кардан дар кор аст шумо айба намега ки айб аймо ҳаст айб ҳамун раҳ агар рӯзи ҳамун раҳа бирай агар 5 километр дига обратно бигарди бирай як дона указательни знак намеёбӣ ки ҳамун раҳ скорост чанд аст яъне ки бояд чанд ҳаракат кунӣ нест хам дуруни район ё ки шаҳра қасамша намехӯрем ки шояд боша бовар кунед ай шаҳр ай район бубироед мисол тарафи деҳото ки мерем ки и тараф деҳот и тараф ҳамун раҳо нест ягон знак ман шумо да инаи знакҳои найҷара нишон битам сари кӯча меой знакҳо мондагӣ беғарз аз знак бона хел дроз тинкҳои хел нукуш тез мондагӣ ку ҳар тараф инам хел мондагӣ нишон додагӣ иси мерай инаи табирай агар ай фалон кӯча мебирой и табирай фалон кӯчада мерай инаи кӯча номаш инаи аст инаи ҳар як кӯчара сараш да мондагӣ як таму знаки ҳамя турбада ку 5-6 знак задагӣ яъне ограничени скорост сабаби ограничени скорост пешиход аст ана бигем ки поворот аст намедонам крутой аст ё ки главный будмеш ҳамаи ҳамин знакҳо ҳастанда ё ки поизгузар аст ё ки намедонам як чиз аст ки иҷа поён кунӣ скороста ҳамаи ҳамун 5-6 знак задагӣ дар як турба дар тоҷикистон ку дар 10 километр як турба намеёбӣ ки як знак задагӣ бошад як знак туристо бечораҳо мераванд знаки туалет дар тоҷикистон имрӯз дар шаҳрам нест
знаки ки ҳоҷатхона нишон буда ки дар фалон ҷо ҳоҷатхона аст. нести чиз хафа нашед ҳамватанои азизам. туристҳо мераванд памперс мепӯшанд мегарданд. шармандагиро бибинед. ай кӯча мебурой одаморо мепурсӣ ака инҷо киҷо ҳоҷатхона астай, ака киҷода ҳоҷатхона астай. ӯ бечора ӯ рӯз тоҷикиро надона киҷо мепурса ӯ ё ки як американс ё аврупоӣ биёд тоҷикиро надона чӣ хел мепурса ки ака киҷода ҳоҷатхона. як знаки ҳоҷатхона нест. агани қиин нест. якта w якта c задагиай халос. и уже дунёда ҳамин знак яъне ки медонӣ ки унамо ҳоҷатхонара знакше. мерай торат порат мекунӣ шароит пароитш бошад. неки нест. вот Тоҷикистон дар 30 сол чӣ кор кард Амир Эмомалӣ? Чӣ кор? хитон савол бутен хитонда. як знаки WC заги нест ки гуфти ҳам гапо бидонӣ ҳам тараф ҳоҷатхона мерад. як указательный знак надорем. ва имрӯз шумо гунаҳгорен халқ. авария мекунед шумо гунаҳгорен. айраҳ меброед мерен. мемрен ку нам авариҳои перевал дамешава айраҳ меброянд мераванд. яке аз сабабҳои аслӣ набудани указательный знак ки наминҷа поворот аст меброянд мераванд. ба худо қасам мурдара гунаҳгор мекунам қоидаи раҳ мега риоя накард бехатарии раҳ таъмин карда натонист сурати баланд омад мега ай раҳ биромад бирафт мурд. шуморо гунаҳгор мекунам. яке ҳамра биред куи тарафу тарафоша нигоҳ кунед. ягон знаки указательный аст ки ҳамҷа крутои поворот ай. градуси поворот чанд аст, скорса чанд айка тез переднак нести чиз. гунаҳгор шумо. мембрен гунаҳгор шумое. мега и қоидаро вайрон кард. и қоидаро вайрон кард. шумо гунаҳгор. Эмомалиҷа гуноҳ надора. уҷа знак нест бедиа гуноҳ надора. ҳар яҷода радар қатӣ дар таи чиё хованд дар таи ришқаву ҷигориву намедонам ки ҷои дая алафи баландтар бошад дар уҷа як гаиқовай радар қатӣ шуморо меқапа. неки як знак дар ягон ҷо заданда то имрӯзоли задагӣ нестанд. ҳамо бидагӣ ачанд знака кандан гирифтан бирафтан каручи халосӣ дамура металлалон кардан фурӯхтан. ана як хелеш дар хонаҳошон бурдан истифода бурдеста намедонам стриптиз клуб сохтан ӯ турбаи хеле бозидора намедонам чӣ кор кардан нест то имрӯза. хулас ин буд тамоми қиссаи Тоҷикистон ки ҳама айб дар сари ҳукумат истодагӣ аст. аммо мутаассифона тамоми айба дар калаи шумо мезананд. ҳамаи ҳамо аварияҳо дар перевалҳо дар поворотҳо ки айраҳ меброянд мераванд айби шафиёр нест. ман ҳамчун ронанда шумода бигӯм айби шафиёр нест. дар ҳолате ки суръатат омадести мисол 80 километр 70 километр ё ки 60 километр омадести яки поворот крутоя пешат меброяку уқадар та аҳамият наметӣ. мисол гирем агар ки он ауҷа боша знак ки унаҷа поворот аст мисол 100 метр баъд ё 500 метр баъд поворот мешава знакш боша албатта ки ту скорста мепартоӣ. уже дар ҳолати миёи дар уҷа скорса партофтанда успед намекунӣ тормоза меҷиқӣ ябора мошин бор мегира ҳам то айраҳ меброя меравад. айраҳ меброя мераванд. сабаби инами марги бигем ки чандин модар кӯдак ҷавон мӯйсафед падар ҳамаи ҳамиҳо шидагӣ сабабаш худи ҳамин ҳукумат гунаҳгор аст. айби Эмомалӣ аст. иҷа шафиёрҳо ронандаҳо яъне айб надоранд. ман ҳамин хел мегӯм агар амо ай 1000 та авария шояд як дона айби ҳамин шафиёр худаш шида боша неки 999 таша айбаш дар калаи ҳукумат аст. сабабаш ки ронанда яъне ки ҳамуҷара намедона ки чӣ хел аст чӣ хел бирава. барои ҳамун бибинед ҳамун перевала бибинед аксар аварияҳо ҳамун инсоное ки якум ё ки дуюм бор дар ҳамун перевалҳо ҳамун тарафҳо ҳаракат доранд ҳамо мекунанд. шафиёрое ки чанд бор рафта омадагиянд то имрӯза мераванд меян авария намекунанд. барои чӣ? барои медонанд ки ҳам гуфти ҳам гаи ки ту бояд бидонӣ ки уҷа поворотае. чӣ ба ту намедонӣ поворотае иҷа? чӣ хел ту намедонӣ иҷа ҳаракат 40 60 чанд айкаисти? фаҳмидӣ? ту бояд ира автоматик пеше права гирифтан дар Тоҷикистон ту бояд бидонӣ ёра. надонӣ ку сари рулда нашин. ту бояд бидонӣ дар киҷо поворотае. ту бояд бидонӣ ки дар киҷо чанд ай мекунӣ. знак нест. ту бояд худат бидонӣ ёра. ту ёра надонӣ дар Тоҷикистон мошин сувор нашин.
خلاص саломат сарбаланд бошен ҳамватанои азизам. И ба тамоми ҳамин қиссаҳои Тоҷикистон мегӯям, ку гуфтаниҳо зиёд ҳастанд, аммо ака вақти шуморо мегӯям, ки зиёд нагирам. ана хонобод бошен ҳамватанои азизам ва подписатсия кардан дар канали ман фаромӯш накунед. Ва моам чандин бор мешавад, ки ин бародара каналша истифода бурда истодам. Худмам нороҳат ҳастам, бигем бародара каналша истифода бурдам. Намиҷа худора шукр шузи 700 чанд касин 690. Аммо як тая аму кнопкачара биҷиқен, худо хоҳа канали ман кушода шава. Дигар ҳар рӯз эфир кардан мегирем, баъд занги телефониам қабул мекунем дар онҷа. канали худам боша ба ҳазор метавонем ки занги телефонӣ қабул кунем. Худо нигаҳбонтон ҳамватанои азизам, ҳар яктатона ташаккур. Ва он чизе ки гуфтам, ягон хатоӣ дошта боша манзарат, ва он чизе ки баротон агар ягон фоида оварда боша, хеле хирсанд ҳастам. Як чизе дарк карда бошен, як чизе фаҳмида бошен, хеле хирсанд ҳастам ҳамватанои азизам. хулас бигем нобуд кардани ин ҳамин системае ки дар Тоҷикистон қарор дорад, мо ҳеҷ ҷо рафта наметавонем, ягон грамм пешравӣ карда наметавонем. Ва баъд аз нобуд карданам хеле мушкилиҳо дар мо рӯпарӯ мешавем. Албатта ки бисёр мушкилиҳо аст, яки ба ҳар ҳол як кӯшиш мекунем ки аз ҳамин ситуатсия бибироем бирем. барои ҳамо боқӣ ояндаи зиндагии ҳар як фарзанд, ки ӯ фарзанд бад зиндагӣ мекунад ё ки нек зиндагӣ мекунад, дар номуси падараш вобаста аст. Агар фарзанд зиндагиш паст шид, азоб кашид, пас падараш каме беномустар аст. Яъне ки имрӯза зиндагии мову шумо ки қарор доштем ё ки кардем ҳамун зиндагиро, яъне ки ҳамаш бигем ки дар номуси падари мову ту вобастагӣ дошт, калонҳои мову ту. яъне чӣ қадар агар калономон мафкураш хуб мешид, номусаш хуб мешид, мехест, мегуфт ки не, ман ира намехоҳам, ман намехоҳам фардо фарзандам азоб бикаша. Агар ин корора мекардан, мо ту дар ин зиндагӣ намезадем. Агар имрӯз ҳам мо ту агар хаб бестем, хомӯш бестем, фардо фарзанди ту дар ҳар ҳолати зиндагӣ накунад, паст мешавад, тирма мешавад, кушта мешавад, марди кор мешавад, ғулом мешавад, зери таҷовуз қарор мегирад, дишови рабочи сил мешавад, намедонам ҳар чӣ мешавад ку, яъне ки ӯ чиз сабабгориш ту ҳастӣ, дар номуси ту вобаста ба. имрӯз фарзанд омад, дӯст медорам, бачаҷонам, бачаҷонам, ман бихӯрам, бачама, бачама. Пас ин ҳамаш дурӯғ аст. ҳамаи ҳамин гапҳо дурӯғ аст. Агар ту ӯро дӯст бидорӣ фарзанда, имрӯз фундаменти фардои ӯро ту мерезӣ. Ту ма ту имрӯз дар майдон биромадагӣ яке аз сабабҳош, дар ана ҳамин ҷа ман қадди шумо гап зада истодам, яке аз сабабҳош ҳам ҳамин аст ки ман мехоҳам насли ояндам она фундаментша имрӯз ман бирезам ки фардо ӯ азоб накашад. имрӯз барои ана ҳамо имрӯз ман ҳамин ҷонма, шояд ки маро имрӯз бикишан, пага бикишан, намедонам, бидизданд мисли Шобуддин Бадалов, Мақсуд Иброҳимов ва ғайра, кишта бираванд шояд. ин барои ман фарқ надорад. Неки аммо ман дар пеши насли ояндаи тоҷикистоним тонистагӣ макардам. Ман тонистагӣ макардам. ҳар нафрат меган ӯ нафрат ба ман дахолат дигар надорад. Насли оянда ба одами хомӯш дахолат дорад нафрат, ба мане. барои чӣ? Барое ки ман кардам. Тонистам, натонистам, ҳамин қадр кардам. аммо боқӣ вобаста дар шумо аст. Агар ояндаи фарзандтон бад боша, ғулом шава, як ҳолати паст дабзана, дар дарини вагон 12-14 нафар хоб кунад, ин номуси шумо аст. саломат сарбаланд хонобод бошед. худо нигаҳбони ҳар яктаи мо шумо бошад. аввалин чизе аст ки чиликотон дар накунад. дуюмин, худо номустонро баланд кунад. марди беномус, оли як чизи дигар ҳам аст, мегӯянд ки як мусафед дар кӯдакиш мурдааст.
ма аввал хондум, хеле хандидам, хеле хандовар буд. Баъд аз он баъд дар маънош рафтам, фаҳмидам ки чӣ хеле як мӯи сафед мешававу дар кӯдакиш мембарад. Яъне ки ҳамун ранги мо худат ворид. ҳеҷ кор дар зиндагиш накард. Мусафед шид, аз кӯдакиш дар азоб буд, калон шид, хича иваз накард, тақдири фарзандоша дурустсоз накард. Мусафед шид, бесполезный инсон да, ҳамун қатори мурда буд да. Короче, не ки мусафед шид. Барои мегӯянд ки як мусафед дар кӯдакиш мурдааст. Коре накунем ки мо дар ҳамин кӯдакимон мурда баъд мусафед шид. Худо нигаҳбонтон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ ва баракоту. дӯстои азизам, саломат сарбаланд хонобод бошед. То ҳафтаи оянда худо нигаҳбонтон.